ассалому алайкум дӯсту бародаро, бо шумо ҳастам. Ман Муҳаммад Сидиқ, шомадаи ба шабакаи оламӣ. Шахсоне мехоҳанд билетҳои арзони ҳавопайморо дастрас кунанд. Пас ба ин рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва аз номи оламӣ салом расонед. Нашод гарантия бародарон, ма шумода гарантия медиҳам ки вақте ки шумо билета харидорӣ мекунед, забонхати маро ба шумо медиҳанд. Дар ҳамун ба ғарзаи билет забонхати маро медиҳанд. Дар ҳамун забонхат нависагӣ аст ки ман Хоҷаев Муҳаммад Сидиқ, агар ҳамин билети шумо ягон мушкилӣ пайдо шава, масалан фалшиви бироя, ман ҷавоб мегӯм. Шумо ҳамин коғаза то вақти парвоз кардантун ҳамин забонхати мара ва имзои мара гум намекунед. ин мешавад шумода гарантия. шахсоне ки мошин ё ягон техникаи бо арзиш доранд, пас ба ин рақамҳои ма бо тариқи имо, WhatsApp, Viber равон кунед. Mercedes S-Classic. Рангиш серебрист, кузаш седан, коробкаш автомат. соли барои 6999, танҳо бензин, моториш 1.8 тозаҳай, ҳуҷҷатош 1 сола, барои тимниташ 7 моҳи дигар срок дора, кондитсионер дора, кор мекуна, нархаш боша 85000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Hyundai Solaris, рангаш серебрист, кузаш седан, коробкаш автомат, танҳо бензин, моториш 1.6 тозаҳай, соли бароишаш 2011, пробегаш 75, 4 баллони нави зимни дора ва 4 баллони нави ледни дора. нархаш бошад 105000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Opel Astra, рангаш сиёҳ, кузаш боша хечибек, коробкаш механик, моториш 1.6, танҳо бензин, моториш тозаи, соли бароишаш 2003, кондитсионер дора, кор мекуна, нархаш боша 46000 сомонӣ. бо савдо кардан мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Opel Astra, рангаш кабуд, кузаш хечибек, моториш 1.6, газ, бензин, коробкаш механик, соли бароишаш 1996, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кредит гирифташ мешавад. пешпардохт 8100 сомонӣ. нархаш бошад 27000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. диққат! мошин дар шаҳри Москва қарор дорад. метрои Перво. Opel Astra G, кузаш бошад седан, объёми моториш 1.6, танҳо бензин, коробкаш механик, соли бароишаш 1997, нархаш 85000 рубл. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак сеюмин мошин Nexia, рангаш кабуд, кузаш боша седан, коробкаш механик, Германия, моториш боша 1.6, танҳо бензин, моториш тоза, соли бароишаш 1995, нархаш боша 14000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Mercedes S-Classic дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. рангаш чӣ гунае мебинед? сурх, кузаш бошад седан, коробкаш механик, моториш 1.8, танҳо бензин, соли бароишаш 1998, мошин срочни фурӯшия, боз кредит гирифтан мешавад. нархаш 45000 сомонӣ. рақамҳои барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Mercedes یک классик дар шаҳри Душанбе қарор дорад.
кузаш седан, приводаш задний, коробкаш механик, рангаш кабуд, газ, бензин, мотораш 2.4, соли барои 6996. мошин дар беҳтарин ҳолати техникӣ қарор дорад. яксола ҳуҷҷат дорад, боз дар пеши мошин савдо карда мешавад. боз кредит ҳам дода мешавад. пешпардохт 8250 сомонӣ, нархаш бошад 27500 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак Opel Astra F дар шаҳри Душанбе қарор дорад. рангш серебрист, газ, бензин, кузаш боша седан, объеми мотораш 1.8, коробкаш механик, соли барои 6994, боз алиш карда мешавад, боз зефира, нархаш 16000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед.